салом алейкум дӯстони азиз, марҳамат. 27 сар моли фурӯшӣ. яна тамошо кунем. марҳамат. касе дар кор боша номероро мемонем. номеро ватсап дора. нархо боша 1650 бо савдо меша. ан дар як. обши 27. бигардон рустам. ай пеш я бигардониси. яна марҳамат. ани майдаакш фурӯшӣ нест. ин я зарди майдаакай бузғола и фурӯшда нест. яни ҳаме калонош. марҳамат. касе дар кор боша бародаро марҳамат. 1650 бо савдо меша. я исайшон ку бутавон. я исайшон ку. шет. хурдану саломатишон кафолат дода мешава. ин ҳамаш барои бизнесменоям туғри мегира, барои молкиноям туғри мегира нархаш. марҳамат. касе дар кор боша марҳамат. не мешавад.